мақсади марде ки муҳоҷирони корие ки дохили метро мешаванд ва дар ин навор садои гӯсфандҳоро гузоштанд дар чӣ буд? дӯстони азиз, агар хоҳед ки мақсади ин мард дар чӣ буд, наворро то охир бо диққат тамошо кунед ва ба хотири дигарҳо ҳам дидан дар зери видео якта лайк монед, то ки навори мо паҳн шавад. агар ки шумо омода бошед, мо ҳамин навори худмона ба пуррагӣ бар шумо нишон дода баъдан дар борааш маълумот пурра медиҳем. рафтем. برای شفا و تبابت دردهای شما شرکت داروهای گیاهی پیشنهاد میکند. سمیوون برای آنهایی که لاغر هستند و میخواهند وزن بگیرند. ام پلوس اپیمدیوم گردش خون را خوب نموده برای همخوابگی نیرو میبخشد. ملهم پیگمنتا برای بیماری های پسریاز و سفیدشوی پوست. بینداکس برای ریزانیدن کرم های معده و روده. میناکسیدیل برای سبزانیدن موی سر و ریش. کرم فریک برای دراز نمودن مهلت همخوابگی. روغن خیلبی برای ریزانیدن سنگهای گرده و تبابت آن. فاتزارب برای کم کردن وزن زیادتی. دسترس نمودن داروها به تمام شهرهای روسیه و جمهوری تاجیکستان به طور رایگان. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касоне ки дар ғарибӣ ҳастед. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигаҳ бидорад. дӯстони азиз, бар ҳар яки мо шумо маълум аст ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ айнан ҳамон наворе ки шумо дар аввали видео дидед ва дар ин навор бисёр муҳоҷирони корӣ вақте ки дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешаванд ва шахсияте ки навор карду садои гӯсфандҳоро гузошта буд, дар чӣ буд. мо албатта вақте ин наворро дидем, бисёр сармон вайрон шид, асабонӣ шидем ва гуфтем ки мигрантҳо барои инҳо монанди гӯсфанд бошад, лекин дар асл ин тавр набуд. ҳамон комментарияро агар шумо хонда бошед, дар оҷа нависагие ки вақте дохили метро мешаванд, монанди гӯсфанд қатор местану баъдан як нафари ӯо карта мезанад, дигарош 4-5 нафар дохил мешавад. албатта ин ҳолата бисёриҳои мо шумо, хусусан ман худам чанд борҳо дидагиам, ягон шахсияти рус, ягон мардуми рус ин кора намекунад. ин кора кӣ мекунад? ҳамин мардуми мо, айнан муҳоҷирое ки дар оҷа кор мекунанд. барои ҳамон 40 рубл ё 50 рубл шояд ҳамин қашида мақсад худшона шармандаву шармсор мекунанд. албатта мо дар оҷа фикр мекунем ки мо умнием, мо шустуягем, мо чустучолокем, лекин ин кори мо хато ҳай. медонед, ва ҳар як одаме ки мегузарад дар шабакаҳои иҷтимоӣ дидем, ҳатто ки одамо айтаги ҳамон шоҳое ки маҳкам мешавад бо ҳуй мешаванд, айтаги ҳамонҳо буромада рафтесанд. ин шустуякӣ мора не, балки беадабии мо, беахлоқии моро нишон медиҳад. шумо барои ҳамон 40 рубл 50 рубл шида худтона дар ин ҳолат нишон натиҳед, хусусан мардуми муҳоҷирое ки дар ҳамҷа кору фаъолият доред. албатта ӯ барои чӣ мондагианд? барои ҳазорҳо дохили метроҳо мешаванд. агар аз ҳамин 4-5 нафараш ҳамин хел бигзарад, мега во гӯсфандоро бибин. мақсади ҳамин шахсияте ки наворо кард ана ҳамин буд. албатта бар мо, бар асаби мо хеле сахт расид. фикр мекунем ки ё бо мо чунин рафтори бад мекунанд, лекин дар ин ҳолат мо хафа нашавем. вақте ки бишинем, таваҷҷӯҳ кунем, фикр кунем ки дар кадом ҳолат мо кори хуб кардастем, дар кадом ҳолат не.